ноҳияи мурғоб яке аз ноҳияҳои дурдастарини вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба ҳисоб рафта, бо шарофати соҳибдавлатии кишвар дар ҳаёти иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии сокинони он дигаргуниҳои назаррас ба амал омадаанд. дар шароити кунунии буҳрони иқтисодии ҷаҳонӣ, минтақаҳои дурдасти мамлакат аз ҷиҳати дурии роҳ дар иртибот бо баландравии нархҳо осибпазиртарин ба ҳисоб мераванд. нархҳо дар бозори имрӯза баланд буда, сокинон ноҳияи мурғоб баҳри таъминоти талаботи хеш ба молҳои ниёзи аввал аз нуқтаҳои агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон васеъ истифода менамоянд. захираи кофӣ имконият медиҳад то аҳолӣ бо нархҳои нисбатан арзон дастрасиро ба орду равған, биринҷу дигар намудҳои маҳсулоти хӯрока пайдо намоянд. дар баробари нуқоти фурӯш дар маркази ноҳия чунин нуқтаҳои савдо дар ҷамоатҳо низ фаъоланд. албатта ба ғайр аз анбори марказии ноҳияи мурғоб бо дигар ҷамоатҳое ки дар ноҳияи мурғоб воқеанд бо маводи ниёзи мардуме ки ҳастанд таъмин аст. аз ҷумла ҳурди нави як, шакар, макарон, бринҷ ва дигар маҳсулотҳои зарур. дар нуқтаҳои савдо бидуни маводи хӯрока инчунин ашёҳои лозимии рӯзгор низ ба фурӯш гузошта шуданд ки нисбати бозор нархи арзонтар доранд. ба ғайр аз маводҳои зарурӣ бо дигар мо ҷорӯб, гӯгирд, собун ва дигар маҳсулотҳо хӯроки чорво, сабус, камбекор дорем. агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи мурғоб баҳри дастрасии аҳолӣ ба маводи озуқаворӣ кӯшиш ба харҷ дода, пайваста анборҳоро бо маҳсулоти лозимӣ таъмин менамоянд. дар чунин шароит аҳолӣ дастрасиро ба маводи озуқа пайдо намуда, дар пешбурди рӯзгори хеш ва рушди хоҷагии ноҳия саҳми арзишманд мегузорад. барои сазовор истиқбол намудан аз ҷашни фархундаи миллии 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ корҳои созандагӣ ва бунёдкории вусъати тоза касб намуда истоданд. дар арафаи ин ҷашни фаромилӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда бо фаъолони шаҳру навоҳии мамлакат вохӯриҳо доир менамоянд. дар ин замина гурӯҳи корӣ дар ҳайати Раҳмоналӣ Сабзалиев, сардори раёсати табу нашр ва матбуоти вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулазиз Абдуллоев, директори маркази иттилоотии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Шодиҷон Рамазонов, корманди Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин раиси ноҳияи мурғоб Ҳусния Раҷабзода бо фаъолони ноҳия вохӯрӣ анҷом доданд. дар оғози мулоқот раиси ноҳияи мурғоб Ҳусния Раҷабзода меҳмононро ба ин ноҳияи дурдаст хушомадед гуфта бобати омодагӣ ба ҷашни 30-солагии озодии комил дар ноҳия ибрози сухан намуд. қайд гардид ки даврони соҳиби истиқлолии кишвар бо ташаббуси сарвари дурандеши мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми шаҳру навоҳии вилоят ва хусусан ноҳияи мурғоб дигаргуниҳои комил ба амал омада чандин муассисаҳои замонавии иншоотҳо ва хонаҳои истиқоматии замонавӣ сохта шуданд. дар ҷавоб ба ин ғамхориҳо маскунони ин ноҳия ҳамеша дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи кору фаъолияти худ қарор дода, сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти олии мамлакатро дастгирӣ менамоянд. Раҳмоналӣ Савзалиев, сардори раёсати табу нашр ва матбуоти вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба дарки моҳияти истиқлолият ва ҳуввияти миллӣ сухан ронда қайд намуд ки шарту шароити зиндагии имрӯзаи мардуми тоҷик аз 30 сол қабл фарқияти калон дорад. Абдулазиз Абдуллоев, директори маркази иттилооти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон мантиқан зикр намуд ки 30 соли соҳибистиқлолӣ барои миллати тоҷик ин даврони тиллоӣ маҳсуб меёбад, зеро дастовардҳое ки миллати тоҷик бо сарвари пешвои дурандеши миллат дар ин муҳлати кӯтоҳ ба даст овардааст, дастовардҳои беназир дар таърих абадан сабт хоҳанд гашт. ман бо квотаи президентии мактаби олиро хатм намудам ва дар мактаб кору фаъолият дорам. мо ҷавонони ноҳияи мурғоб ҳамеша сиёсати президенти мамлакатамро дастгирӣ кардаем ва мин баъдан низ дастгирӣ хоҳем кард. 30-солагии истиқлолияти давлатамон рукни сиёсиву муҳимтарин рукни сиёсӣ мебошад ва таҳсили бемамонияти наврасону ҷавонон дар кишвар ва берун аз он шаҳодати гуфтаҳои болоянд. ҷавонони ноҳияи мурғоб зери сиёсати инсонпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кору фаъолият намуда дар тамоми соҳаи хоҷагии мамлакат пешсаф ҳастанд. Шодиҷон Рамазонов, корманди Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар баромадаш қайд дошт ки симои ноҳияи мурғоб комилан дигаргун гардида бо бунёди иншооти таъиноти иҷтимоӣ ва таъмири роҳҳои марказӣ ва маҳаллӣ бо кӯмакҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмиру таҷдид гардида, сокинони ноҳияи мурғоб дар партави сиёсати давлату ҳукумат фаъолияти пурсамар доранд. тибқи нақша чорабиниҳо дар ҷамоати шаҳрак ва инчунин дар ҷамоати Рангкул ва Аличури
ноҳия мулоқотҳо бо сокинон ва нафароне ки дар ин деҳаҳо ё ҷамоатҳо зиндагӣ мекунанд мулоқотҳо доир карда шуд. ҳар як фарди мамлакат бояд эҳсос намояд ки 30 соли даврони истиқлолиятро бо дастовардҳои назаррас пешвоз мегирем. бо дастгириҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон махсусан дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар ноҳия дигаргуниҳо дар зарфи 30 соли истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон ба назар мерасад. аз он ҷумла яке аз дастовардҳое ки дар зарфи 30 соли истиқлолият ки ба наздикӣ рӯи кор омад дар ин ноҳияи баландкӯҳ ин ҳам бошад кашидани хати барқ буд ки мардум аз ин бисёр ҳам хушнуд ҳастанд ва сиёсати давлату ҳукуматро якдилона дастгирӣ менамоянд. чунин вохӯриҳои судманд дар дигар мавзеъҳои аличур ва рангкул низ сурат гирифта дар замири ҷавонон пайдо намудани ҳисси худогоҳии миллиро тақвият доданд.